нав, фасли нав ва орзуҳои нав. саломи гарму самимонаи моро дар ин фазои идонаи пурфайзи баҳорӣ бипазиред ҳамватанони азиз. наврӯз паёми баҳор, паёми зиндагии нав. тоҷикистон ватани наврӯз аст. мо мардуми сарбаланди тоҷик бо шодмонӣ ин ҷашни ниёгонро истиқбол мегирем. наврӯзи хуҷаста пай муборак бо сабти дуторунай муборак. ҳамин гуна базму тараб дар ҳар як хонадони миллати тоҷик поянда бошад. мо наврӯзи байналмилалиро таҷлил мекунем бо ҳама расму оинаҳояш, бо ҳамун шаклу намуде ки дар замони гуногуни таърихӣ вобаста ба бовару эътиқод, урфу одат ва анъанаҳо роиҷ буданд то имрӯз ба мо расиданд. студияи кушоду бар ҳавои мо тантанаи наврӯз дорад. зебандаи зан буд либоси миллӣ, ҳаргиз накунам либоси бегона ба бар. зебандаи ман буд либоси миллӣ. ҳамон пироҳани зебое ки дар тани шумо имрӯз аст ва дар тани тамоми гулдухтароне ки инҷо ҳузур доранд имрӯз ҳаст, ин шаҳодат аз наврӯз медиҳад, шаҳодат аз баҳори имрӯзаи мо медиҳад. маҳсули меҳнати модарону духтарони тоҷик аст ки онҳо бо як муъҷизакорӣ, бо як дастону ангуштони муъҷизакори худ тавонистанд ки зебоиро кашф созанд. субҳи донаро бо тамошои барномаи мо оғоз намоед ва аз фазои гарму наврӯзӣ, сурудҳои дилнишин ва табрикоти самимӣ баҳра баред. як вориси давраҳои дури наврӯз, аз сад раҳу садди раҳ гузашти чун нур ту зӯрбахшу зӯри наврӯз. наврӯзи байналмилалӣ айни ҳол дар кишварамон тантана дорад.